Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, бисёре аз шумо кирта пурсида будед киртои фасон марҳамат бори Дубай дар бозори Корвон дар магазини Гулноза мисли ҳар вақта бори новинка омадагиай. Аз ино расветка омадахтаро чомнасини омадагиаю баъд сиёҳу сабз. Марҳамат биёен. Чанд смае? 900 сомон тоза бори Дубай. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза якм риад мешавад. Яди магазинои шишагӣ 118 магазин духтаро аз пеш беҳад хушрӯи рангошон. Дар навор камакак сафедча омадестай, лекин аз пеш аҷоиб фасонай. Мана бархат не балхай материалш духтаро алманал. Марҳамат размеро ҳаст. сиёшам нишон чен касе хоҳишмандай омада бо аз пеш бинен духтарако. Бинен чӣ хушрӯи пеш. Размеро чӣ хелан? аз 52 то 60 размер ҳаст. ба ҳазур пушида дида бинен духтаро. Рақамашон ам мемонум духтаро. Анаи модели киртоям нав омад. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. 450 сомон. Мана беҳад фасонай пеш. Биёен бо бинен духтаро. Размеро ҳастай ҳамаш. Мана 450 сомон. Беҳад хушрӯ материалакш аҷоибот. Бисёриҳо ҳанамихед ва ёи киртои фасон пурсидагӣ будан. Набинен чанд намуд омадагиай дар магазини Гулноза омада ба ҳазур аз пеш бинен духтаро. Рангошон аҷоибо хушрӯ пеш. Мана биненда иҷада инчунин назана ин курто ҳаст. Ино чанд смеян ози? Ино 400. Ина ози аксар афтеста ино 400 сомон штаган. Материалошта гап нест. Материалои хушрӯай. На пешакош набине. Айно бо Узбекистон шам ҳаст. И Узбекистон нест, бори Бишкек. И бори Бишкек духтаро. Марҳамат Ташкент нест. Сифаташ хубай. Бо омада як маротиба хитон муқоиса кунен. Бозора бинен, сифата бинен, нарха бинен. Ҷое ки шумода маъқул мешава аз амҷа метавонанд ки харидорӣ кунанд. Ира бинен чӣ фасон. 400 сомон. Дар ҳақиқат ҳам материалш аҷоиб хушрӯи пеш. Духтаракоира бинен чӣ двойкои хушрӯ вардаи Гулноза. Аҷоибот. Марҳамат поёнтара кунен. Ира бинен. Анаози хичон пуштагиан. Пуштагишонам нишон метам. И рангам дора на? Нали чи нархшон чандай? Нарх 450 сомон. 450 сомона. Ира бинен. Оригинал шай духтаро тошкенестай бори Бишкекая? ها دارید باری ترکی دخترو مرحمت میتوانین درخواست کنین به حد فسونک همین قرنگای باید یگون رنگی دیگه هست انا بینه با چه رنگو هست انا این رنگ شم خوشرو بعد الکترش هم خوشرو دخترو کپ کبوتای پیش خوشروای 5 تا رنگ فسون مرحمت بیاین ای پیش ببینین با نقصتر میشه دخترو пад намезана хушрӯай гусарские намхеваю дора тугмачо мана аҷоиб фасон хулос духтарако баъд бо и двойко омадагия духтаракое ки пурсида буд и оригинал шай ай 250 сума сар карда то 450 сумара дора мана марҳамат метавонем бо хичона пурсен сурат мепартоятона мана чанд та ранг дора. Чӣ хеле гуфтам аз 250 сомона то 450 сомонара дора. Оригиналша беҳад қинда ёфтан, лекин дар анамин нуқтаи савдои Гулноза ҳастай ҳама чиз. Биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Анамин якм ряди магазинои шишагӣ 118 магазин. Набинен моделош чанд моделай. Марҳамат. хоҳишмандо боварӣ дорам бо пеш ки омадед мебинен муқоиса мекунен баъдан метавонен харидорӣ кунен. сифаташон беҳад сифатҳои хуб. ана баъд анаи двойкара бисёр духтарои мо удоф тамошо карда дархост кардан наёфтанд чанд касо. ина пафторна омад ба ҳазур биёен духтаро тамошо кунен пушен. ай 38 то 44 размер ҳастай. 34 турки духтаро тақрибан то 56-58 мешава. Нархш чанд буд вая?
450 сомон. 450 сомон хулос духтаро. Ана баъдан бо инаи двойко, ҳа? Аз иноям хушрӯ харидан, бо овардан бори навда. Ино чанде? Ино 350 сомон. 350 сомона. Ҳозир, ина духтаро, ина. Ина бори нав. Хушрӯи сафедаш. Ина беж биша бинен чӣ хушрӯ. Касе ки дароз пурсида буд, ина марҳамат духтарако. Ино чанд сум будиян? Ино 400 сомон арзон мешавад. 400 сомонай бо арзон мешавад. Бинен. Сиваш то 44 размер ҳаст. Ба ҳазур бо омада ай пеш бинен духтаро. Материалшон материалои фасон. Мана. Ана духтарако. Ана двойка тамом шуда буд. Ҳозир ягон ҷода нест и расветгои хушрӯ. Ҳозир 200 сомон омад. Ида қиматтар омадая аз ҳисобе ки кам шудагия да ҷош. Ина 180 буд, аз 200 омадагия идоф. Биёин хай бо то шумо омадана шояд бо арзонош мебиёя. Марҳамат фасонакан. Ранги хушрӯ. Духтаро и кардигана бинем бори гуанҷов чихе хушрӯ. Фасон материалшам аҷоибот. Мана и кушода мешавад. Диден духтаро? Нархш чанда? 450 сомон бори гуанҷов духтаро. Ина бо ай пеш биёин бинен. Мана материалш аҷоиб, материали хушрӯвай гарантия ҳичи намешавад. Марҳамат духтарако. Современный фасон хушрӯ. Мана духтаро ира бинен чихе хушрӯ. Абаяи стойка воротник. Аҷоибот. И нархш чанда? 1400 сомон. Тамошобино кирташ катия? Абая шарф дорад двойкая духтаро. 1400 сомон. Беҳад фасонак. Марҳамат. Королевский бархтай материалш. А ина ира нишонтон додем 900 сомона буд ира бинен. А усиёш чанд сумай? Инаиш 1200. Бинен. Мана кори дастияи ҳамаш аз қисми қапошам ҳам хали дорад. Духтаро нигоҳ кунен чихе хушрӯам ё. Нархошон аз 1400 сомон сар мешавад. Чанда моделай. Марҳамат каседа дар корай биёин бо бинен духтаро. Аҷоибот фасонак. Мана духтаро аз ино бо омад. این مدل بهاد ناز خریدستیان زنهای ما مرحمت تمام شده بود با اومدن. نرخش چند سامانه؟ این دخترها این مدل 450 اینش باشه 350. اینه خوشمندو آمده با پیش بینین باوری دارو معقولتون میشوه. فسونای از تماشابینان عزیز بهاد وایکای فسونی خوش رو داره گلنوزه. انا این نمود کرتو داره. بهاد لباسای فسون داره. عبایه های ارزان داره. از امی 500 600 سومون سر کردش موجود عبایه میوبین. خلاص نویسنشون رقمشون در روی اکران هست. باش ماده میفهمونه صورت میپرتوه که کدامش چند سمای. با همین نوار امروزا جنبست میشود. خیر سلامت باشین. دختران این مدل با اومدگی کرتا 900 سومون باری دوبای من خواهشمندو رزمیر هستای زنها بیشتر این نمودو را پرسیده بودن. این ببینین چه خیلی شروعی من ای پیش که اومدین با میبینین دخترو تازه باری دوبای ماتریالش بالخای من